Салом алейкум мардум. Имрӯза обзори мо аябошка дидем. Samsung A55 мешавад. Дар магазини Яфон гуфта намонад памятои Samsung A55, памяти 8/128, 8/256 ва оперативкааш 12/256 тага мешавад ва аз заминҳо бошад. Якча барои шумо имрӯз обзор карда мегзарем. Пеш аз видео тамошо кардан якта мегам палсай болора буҷақ лайкамон дар канал обуна шав, видеои нав, обзорои нав ососа рафтан мегирад. имрӯз эфир карда будем, бисёр одамон нашоти Samsung A55 бисёр пурсида буданд. Анака братан нависку Samsung нашоти A55 ё чӣ хелай баъди видео тамошо кардан, баъди обзор тамошо кардан фикрда навис. ҳолиам лайка намонди? Лайкамон, обзора мебинем ӯзи. Samsung A55 уже ҳама медонад ки уже диюм солаки дар дри коробкаш ай беғарзи якта кабели Type-C ба Type-C дига ҳеч намешавад. Ини ҷа ҳуш мекунем. Ини пакетчак барои телефон монданаш, ане бошад скрипка барои сим картаҳои карданак, ане бошад кабели Type-C ба Type-C, Type-C ба Type-C. Ида маҷбур якта блоки Type-C ба Type-C бигирӣ. Инҷа бошад документҳои Samsung, ай тарафи компанияи Samsung. Дига ҳеч надорад, ҳама қачи дорад. iPhone ягон фарқа надорад коробкаш. Ваҷада бошад Samsung A55. Се камера дорад. ҳамаш кор мекунад. 50 мегапиксел основной камераш, мобаимдагиш 50 мегапиксел. иш бошад микрокамера, анаш бошад 16 мегапиксел ёрирасонош ва спичка дорад. Глянсови корпус дорад, пай даст мемонад вақти қапиданда. Ваҷада бошад фронтални камераш 32 мегапиксел, ҳозада сима қабдагӣ бошад, оперативкаш 12/256, ҷои колонкаш Type-C, ваҷаш бошад колонка айболо, колонка надорад, фақат якта колонка дорад. Айболо бошад симак барои симкарта, симак мегӯм, симкарта дита мебарад. Айпара, яки якта симкарта, яки якта дига флешкарта. Айпара бошад ҷои киштанак ва бо ҷои баланду пасткунак. Дар рӯи экран бошад отпечатки палец мешавад, ай сабаби ки супер AMOLED экран дорад. Samsung A35, A25, A55 AMOLED экран, супер AMOLED экран дорад, ай ҳамин сабаб экранш дар экраншо мемонад отпечатки палеса. Ва ози телефон гиром мешавад ва актив кардан шамаша гузашта мебинем. Агар ки шумо дар телефон дар кор бошад, медонед дар ки ҷо муроҷиат кунед, номеро дар рӯи экран, WhatsApp, любой намуди Samsung, моделҳои навош S-ам ҳастай ва A моделҳом ҳастай ва Redmi Note 13 Pro, Redmi Note 13, Redmi Note 13 Pro Plus, Tecno Spark, Honor любой модел ҳаста, просто дар WhatsApp алоқа мебароед, херда ба пурагӣ мефаҳмонад операторо ва рафтем дар инҷа активш мекунем телефона. Вақте телефона гирифтим, инем хеле бояд актив кунӣ. Русия мемонӣ, ҷада мери на чат ва инҷа онхе мерем барои видео дроз нашиданаш DX мемонам. Вақти монтаж карданда барои дроз кардам нашавад. Ва Samsung сразу гиром мешавад, ранги телефона саат намеси актив карда ва сразу кор гаиса ва прямо ҳамин телефон гиром шиданаша ма медром прямо настройкаш на шумо да нишон метавон. Телефони Samsung абнаидраф, телефони Samsung A55 5G правильно. вайҷада бошад оперативкаи 12 ва 256 ва зарядш бошад 48%. ва гиром кардем дига чиша мебинем. сурата дигирам оператор чиқали просто шофӣ кардам. Ваҷада бошад ҷои камераш, бачаҳо дар эфир бисёр мепурсен чӣ хел камера мегирад. Во камераш ҳам хел мегирад ва ин бошад DX пеш меравад. Короче 10X дар витринаи чӣ телефон дорӣ метавонӣ. ва ин бошад фронтални камера. Чо кади брат коро хуб уҷа ма кнопка ҷақидам сурат гирифта ва чӣ ме портретам гирифта мешавад. ҷа видеозапис ҳастай. Ваҷа буда Full HD 60 fps. Вообще буда 60 fps да хушутар одам вақте ҷимиданда хушу мебинем. Ва бошад телефони Samsung A55 я сечои дар дриё кор мекунад. Хоҳед проверка мекунед, дар комментария нависед, дар видеои шорт ира уже проверка кардаги метавонед бемалол бинед. Samsung A55 дар дриё 100% кор мекунад ва гуфта намонад
ҳамун адреси мо метро моторс ки вахди 4 торговый центр Зелёний метавонем бемалол муроҷиат кунем ё ки дар дигар шаҳр бошад дар ҳамин номерои рӯи экрандаги WhatsApp алоқа мебироё меги брат мада ба почта равон кунам телефони 55 ё дигар модела. Агар ки дар Тоҷикистон бошад тамошо кардаста бошад ба Тоҷикистон равон мекунем дар муддати 3 рӯзи корӣ мерасад 700 рубл пули доставкаш мешавад. Саломату хонавод.